баъзиётон дунби ҳам як уруси бугниро гирифтагӣ қатъи ҳамоно зиндагӣ дорем. зани ҳалоли покизаи ки инҳо мақсад дар дами пирӣ дасти тира мегирифтагӣ ҳаминоам. ман пас намезанам ягон миллата, лекин он чизеро ки барои шумо бардошт дора нами занҳои тоҷики худ монанд. бисёре ҳамун зандорҳое ки дар ҳамун ҷо ҳастанд бупурсишон мегӯянд ки онҳо бо шумо чӣ муомила мекунанд. дилтона набара ҳамун лавҳои сурхшоно, дилтона набара ҳамун косметикае ки чеҳраҳошона мекунанд, дилтона набара ҳамун духие ки ҳам мезананд. агар ҳамун шароита барои ин занҳо муҳайё кӯ, ба номи худо аз ҳазортаи онҳо дар сиккаву сурату дар фасонию дар ҳама ҷиҳат ин зани тоҷики мо иншоалло арзандааст.